салом алейкум дӯстони азиз, созе назани саломатиё хубай тарафи пажарка даем духтаро якм дарвоза нигоҳ кунед, якм ряд мешавад, ряди магазинои шишагӣ аз ин тарафам раҳ ҳастай. Янами нуқтаи савдоро ҳозир ма шумода видео карда нишон метиҳам. Бовар мекунед духтаро абая мисол уҷада кирта ҳамаш бори Турсия ва Дубай ҳамаша арзон кардиян. И аксия то рӯзи ид мешава. Ина марҳамат то рӯзи ида касе ки мехоҳа биёен аз 300 сомон сар карда шумо абая ё киртаи туркӣ ё ин ки Дубая метонен аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. ҳозир мерем бо машмода нишон метиҳам ки чӣ доранд, чӣ хелай. Бо ба ҳазур метонен омада хитон бинен. рақамашонам мемонам, доставкаям доранд. тамошобино вориди анамин бино ки гаштан 124 магазин марҳамат. ҳозир медроем тамошо мекунем чӣ доранд. нигоҳ кунед чихе абаяҳои фасон ҳамаш бори Туркия ву Дубай. тамошобино доставка ҳама ҷо доранд. ина шумода доставка дар кор бошад духтаро метавонед нависен шона шумода доставка мекунанд. аҳамиятен эҷада абаяҳои ҳам нигин дорастай ҳам бенигин чӣ намуде ки шумода маъқулай пайдо карда метавонен. тамошобино ира бинен хушруги шавхӣ ҳама намудаш ҳаст. ино 700-800 будан, ҳозир чӣ тавре гуфтум ай 300 сомон сар меша. 500 сум шидагай, 300 сум шидагай, ҳар хел шидагай нархаш. бо метавонед нависеншона сураташона мепартоянд. нигоҳ кунед ҳамаи ҳамин кори дастӣ мана нархи беҳтарин кардагиян. бо омада бинен. анаи модел диден, анаи модело 1000 сомон будай пеш, ҳозир боша распродажада 500 сомон шидагай. ина бинен духтаро чихеле гуфтум аз ами 300 сомон сар карда дар иҷа шумо абая меёбед. ягон ҷода и хели нарх нестай ки абаяи турецки ва Дубая шумо мисол аз 300 сомон сар карда пайдо кунед. иша бинен чихе бо фасонак мана расветка дора. ина бинен иҷа бо расветкаҳош ҳастай. иша бинен сиёҳшам хушрӯ ҳамаш бо кори дастӣ дора. на мана кори дастӣ мана ина новинкаям ҳаст духтаро. این بالا هم همشان 1500 1700 بودن. حاضر همش распродажа کردیم 1100 با اینم شما که گازنان با ما همش скидка کده میتیم شونا در این دخترکای خرسان میکنیم. بهترین دخترکو دیدن انم قسمی بالا این ابایه‌های هستن که 1000-1200 سومون 1500 سومون بود. اینا را ارزان کردن. شما میتوانین بیاین با حتما از ما گپ زنین با акция карда пешниҳод мекунанд бо нархҳои беҳтарин. мана бинен ин тарафам ҳамаш ҳам хел папления ҳозир айтеш ки фасли гармӣ омадагие метавонанд духтаракҳои ёш барои духтаракояшон ино истеҳсоли Туркия. нигоҳ кунен киртоошонам чихе фасон инорам акция кардан. тамошобино ҳозир дар пахтагим аст барои фасли гармӣ. ира бинен фасониш ишам кори дастӣ дора. мана стилошон фасонак. нархи ино 400-450 буд. ҳозир бошад акция шидагиай. ҳамаша бо нархҳои хуб пешниҳод мекунанд. ҳатман биёен. ира бинен фасониша духтаро ай пеш нишон тиём духтаро ана аз 450 сомон ҳозир шумода 250 сомонда пешниҳод мекунанд. паплинаш белмандои тоза Туркияй. мана биёен бо худтон як бор бинен борошон беҳтаринай, нархошонам беҳтаринай, пушаймон намешавен. инаи қисми болодам диден чихе абая ва куртои хушрӯвай хулас распродажа. мана хулас чиз мегирен арзон. видео дида метавонанд ки мо чира дар распродажа партофтем хулас биёен духтарако борошона бинен беҳтарин новинкора пешниҳод кардаган. иҷа баъдан ҳамихе материалҳои Дубай ҳастай. ира бинен тайёрак хушрӯ ё нархшон чанд шидагай? ино пеш 500 будан ҳозир 400 кардагем. дар бозор ҳама ҷо ино нархош ҳозир 700-800 ки дамо 400 метр. иношам кори дастӣ дорам. ина нигоҳ кунед духтаро иша бинен хушрӯ духтагиай. инорам арзон кардагем. баъд шарфҳои калон дорем барои будиё барои модарие ки
румолои калон меандозанд, румолои калон дорем. Шарфҳои калони хушрӯ доранд. Духтаро интихоби шарфҳошонам беҳад фасонаи хушрӯвай. Аз онам биёед. Ира бинен охе. Ҳамаш бори Дубай, Туркия. Мана диден? Кашкай оригинал бари раҳмиятиян чанқадарай. Ина касоне ки бори тоза мехоҳанд, бори дасти якум мехоҳанд, ҳатман анамин нуқтаи савдо биёен. Зузур шоп исалша бинен бо чихи хушрӯ. Паҳмишона бинен. Бисёр манавор мекунам аҳамият битен духтаро. Шарфҳо ин паҳм нестанд, бориканд. Лекин ира бинен шарфи оригинал анам хемешдай. Диден? 2.20 ба 1.10 бидай калонишон. Ана ин моделша бинен бо нархҳои ё чӣ хелан? Ай чанд сум то чанд сумай? Ана 450 будан 300 сомонӣ метиянд. Некем дар ҳақиқат ҳам оригинал нигоҳ кунен. Калониша пурра тамошо кунен. Духтаро худтон мефаҳмен. Касоне ки мисол гирифтагиян медонанд. Иша бинен бо ҳамаш фасон тамошобино, ҳамаш качествои беҳтарин кати пешниҳод шудаги ай материалакош қа хушрӯи ай сар намеафтан. Нафарои ки дӯстдори ҳамин чиз ҳастанд ки румолои калон дошта бошанд, барои ҳамона мо не духтара диден беҳтарин румоло шумо ки омаден скриншот кунен, баъд гап занен шумо да бо чанд ташамхе кушода нишон метиҳанд, барое ки мисол ҳар яктаи ин рекламада нест. Ина ино бо вишивка дорошанд. Диден оригинал. Ана баъд ира бинен чихе фасон. духтаро медонам ки бисёриҳо сару по мегиранд. Ина беҳтарин вариантҳо арӯсодам хушрӯвай мана хушрӯване ино ҳамаш вишивкаи духтаро ба калониша аҳамиятин чанқадарай. Ҳам бараш паҳмай, ҳам худаш калони хушрӯвай шарф. Качествашам беҳтаринай. Инчунин инҷада нигоҳ кунен чихе абайёҳо ҳаст. Мана ҳоҷиёна ҳастай. Баъд барои арӯсҳо ҳастай, я сафед. Мана куртое ҳастай ки дигар ҷода пайдо кардан наметонен. ҳам нархошон қимата ва баъде ки бисёр расидовай шуд сифатша гум мекунад. Барои мо инора намебурорем. Нафаре ки дӯстдори чизои оригиналам барои ҳамона нишон медиҳем. Ина духтаро борои оригинал арӯсакое ки эксклюзивни либосако мекованд, ҳатман анами нуқтаи савдо биёен меёбен. Анами чем як мисол як киртае ки 1000-2000 мехарену бо медузен, айда ина гирен вай сустарай духтаро якта ақаллан аз ин гирен, барои ҳама ҷода мепӯшен, баъд хушрӯ метова ба бори тозаяй. ҳатман духтаро биёен ай пешбурошона тамошо кунен. Ина обуфошонам арзон кардан, обуфошонам ами эксклюзивни буракояй. Ай чанд сум сар меша? Ино пеш 350 зара оригинал будан. Гуччи ҳамин чизо ки будан ҳозир ҳамаи арзон кардем 200 дафар овардем. духтаро 350 сомонҳо инами гуччи ва зараҳои оригиналанд. ҳозир бошад 200 сомон. Ина кадо меша мегирен бо биён хитон ай пеш бинен. Лекин ма шумода мегум ки духтаро дар ҳақиқат ҳам качествои зурай чизои ноёбан иҷада. Мана бинед ҳар ҷода хеле пояфзолора ин нарх кати намегирен. ҳозир 200 сомонда бинен фасониша ҳозир аз ин тарафам нишонтиём ҳастай. интихобуш бисёр. Мана ин моделошам бинен чихе бисёранд. хушрӯи бад.